Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Дӯстони азиз, спортсмен вызов дод. Мо хиёл кардем, ки качокаки и борец будааст. Борец о кине мақсад ки бисёр, мақсад ки чӣ мекашанд. Ҳод мара фурабте. Хулас гап, нусхобканак мекунем. Намеқаб мегӯни, там нақаб. Биё, ду, се, як, рафтем. Бой додам. Пери поражение хӯрӣ. Биё, дим. Даст чап кунем. Намегирем. Қори, ман аз зади ана кама қатъан бародар мерам, маш мекунам. Дигар зада мерам. Дай зани. Ба амри ту машк аге. Бек манам. Не, ура нишона қори, қори. Машаллоҳ. Хазур да бой мети, да, хуласи гап. Барои ҳиҷома, хуласи гап, бародарони азиз, бар рақамҳоро экран, шаҳри Москва метавонем ки биён. Дӯстома дар дод. Манам мерам, машк мекунам. Таши. 2 моҳ пас биё. Хеле спортсмен. Чанд сол машк кардӣ? 7 сол шуд машк кардааст. Спортсмени соза. Я бор худам. Биё, қайти мегирем. Қайти мегирем, биё иҷа. Ҳамин бефарқим та мешкам да сар қарам. Ина дисаку. Бозӣ медорнам. Нигоҳ учи. Хулас гап, нужно признать поражение, гуфти гапо. Зур зур, хулас гап. Машк не ба қувват чеки, як рӯз на як рӯз дар спортсмен даста мешкана. Салому алейкум.